Ассалому алейкум, бародарон ва хаварон, мардуми Тоҷикистон. Мехостум фаҳмам ҳамин дар бораи вирус, коронавирус ҳамин правителствои мо хабар доранд ё надоранд, дар назар гирифта ки ҳастанд, нестанд. Темболи мо қатъи Хитой граница дорем, дар як рӯз бисёр рейс дорем. Урумчи Хитой, Урумчи душанбе, Гуанҷу душанбе, Пекин душанбе. Бисёр тиҷоратчиҳо аз Хитой бор ба мо мебиёранд. Бисёр маҳсулотҳо аз Хитой ба мо мебиёяд. ҳамин ваёра проверка мекунанд. Вақте ки аз Хитой паридан омадан ба дохили кишвар, проверка мекунанд, намекунанд, дар назар гирифтагӣ ҳастанд ё нестанд. Барое ки то Канада уже рафтагиай и вирус, то Франсия рафтагиай, то Австралияра рафтагиай. Тимболи мо қатъи Хитой граница дорем. ҳамин вазъиятҳоро сериёз қабул кардагӣ ҳастанд, нестанд.